дар ҷавонӣ мегӯянд, ки барои аз даст додани Сулаймон 14 нафар духтар худкушӣ карда буданд. Хоҳарчама ки нигоҳ мекунад. Ман кор мекунам, мебарам арӯзбозӣ мекунам, намекунам. Корите чи? Она мертва! Понимаешь? Она мертва! Чӣ одамҳое дорӣ дар хориҷа? Ҳамаша патмичат мекунӣ. Одами хуб фақат ниқоб дорад. Бале. Ҳамин одами хуб ниқоб қатъ мегардад. Чизе ки ман мекуфтам, ҳамхел шахса ёфтам ва фикри зиёд накарда ҳам шахсияти оиладор шудам. Ҳамс рост буд ҳамон овозае ки дар интернет паҳн гардид, гӯё ки шумо як овозхони машҳурро тукуб карда бошед. Ба Набиҷон Пирматов занг занед. Хоб. Бе ягон 78 гӯед, ки дигар дар филми туман нақш намебозад. додари ман ку Ором шав. додарам дакҷой Ором шав. ай ҳамин рӯз эътиборан ман қатъи брат кор карда наметавонам дигар. ببینید عزیز شخصانی که برای گرانیسا گذاشتن گرانیسا بوارینوک میگفت مرحمت اکای بخه که طول چندین سال رکلامش میکنیم تا این روزا یگان شکایت شدگی نیست. هر ویدیو پس اچوتی که مردم میره و میاد در کانال میروپرو در ویدیو گذاشته میشود. مرحمت رقمو در روی اکران زنگ بزنید. اکای بخه اینو میروپرو سلام رسونید. حتما با شما اسکیت که کرده میشود. ماشینش ماشین کامفورت نیست، زمانویه. شخصانی که بلیط خریداری میکردن با تمام دنیا یک شرکتی بوارینوک برای شما توصیه میتونم. موو تراول ای برادرمون در مسکو در چندین شهرهای دیگه فیلیالی اویاکاس افچک شدگیه که میتونه که رفته ای نزدیک بلیط خریداری نماید یا شخصانی که میخوان که با طرز آنلاینی هم رقم‌ها هست مراجعه کنید خوبتر میفهموند. بلیط ها با تمام روی دنیا ای همه اویاکاس ها ارزانتر. مرحمت زنگ بزن نرخشون یک بار پرس. як саломи гарм нисори якояки шумо тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. Инак бо фурсати муносиб дида ба дидор расид. Дар барнома бо шумо ҳастам. ман журналист Рустам Азимӣ. меҳмони нашри барномаи мо яке аз чеҳраҳои маъруфу машҳури кинои имрӯзи тоҷик Сулаймон Сафаров. пеш аз ҳама шуморо ба барномаи Ситорарез хушомадед мегӯям. саломат бошед, ташаккури зиёд барои таклиф. салом ба ҳама тамошобинон. мебинам ташвиши шумо ба чашмо аён аст. муддатҳост ки мо шуморо интизор мешавем ки барнома оед, шумо корҳои зиёди худро баҳона мекунед. дар воқеъ серкор ҳастед? дар воқеъ саломат бошед, барои саволат ташаккур. рости гап вақтҳои охир, охири 2 сол мешавад ки дар чанд лоиҳаҳо банд мебошем. ям сабти филмҳо мебошад, ям мо эҷодиёти бигем ҳунармандии худро ва соли 2015 оғоз кардагӣ бошам. 2 соли охир аст ки ҳам сароянда ва ҳам касби актёриро пеш мебарам. беғарз ин бо лоиҳаҳое аст ки дар он лоиҳаҳо кор мекунам. лоиҳаи шоми душанбе мебошад ва дигар рекламаҳо клипҳо иштирок. аз ҳамон сабаб охирон бор вақте ки даъват кардед омода натонистам. ҳисоби ки серкори бад будам, дар ҳамин лоиҳаҳо банд будам. ҳисоби ба тамошобини азиз ваъда медиҳем ки дар бораи овозхонии шумо бадтар савол ҳаст ва имрӯз ки дар бораи кино гап меравад, мехоҳам вазъи кинои тоҷикро аз нигоҳи як ҳунарманди ҷавон бидонам. медонед чи кинои тоҷик она 2 соли охир аст ки бо як бигем суръати хуб ҳаракат карда истодааст, ба пеш рафта истодааст ва албатта мушкилиҳо ҳастанд. як чизро қайд карданӣ ҳастам ки барои кино хубтар шудан пеш аз ҳама буҷет дар кор, буҷети калон дар кор, барое ки филм ин буҷетро талаб мекунад, ин маблағро талаб мекунад. агар мисол ягон сарпарасто бошанд ки сидқан сарпарастое бошанд ки дар ҳақиқат барои пешравии филми тоҷик, кинематографияи тоҷик ва бигем культураи тоҷик саҳми худро дар ҳақиқат гузоштанӣ ҳастанд ва агар чунин сидқан соҳибкоро ё сарпарасто бошанд, мо дар тоҷикистон бисёр ҳунармандо дорем ва ҳамаи кадрҳои хубро дорем ки метавонем дар баробари турко филм гирем. ягон фоиз кам не, дар ҳамон фоиз, дар ҳамон сифат кор кунем. ҳамаш ай маблағ вобаста аст, баро ки ҳамаи кадрҳоро дорем. чӣ наворбардорон, чӣ актёрҳо, чӣ режиссёрҳои хубам дорем, техникаҳои хубам дорем. фақат рости гап як мушкилаи сарпарастоанд ки
мутаассифона хеле кам дастгирӣ мекунанд, хеле ва хеле кам дастгирӣ мекунанд, барое ки киноро 5000 сомон қад сёмка карда намешавад, ё 10000 ё 20 ё 30000 сомон қад. кино маблағи калонро талаб мекунад. Агар сарпарастҳои сидхан бошанд, кинои тоҷик тезтар ва бо самти хуб ва бо сифати хуб ба пеш меравад. имрӯз филмҳои зиёди шуморо шоҳид шудем ва гап дар бораи спонсор рафт. бо реклама дател ё ин ки сарпарастон забон ёфтан барои Сулаймон осон аст ё ин ки душвор фаҳмондам? Хеле душвор аст, хеле душвор аст. Агар мо ба 100 нафар муроҷиат кунем, 100 нафар соҳибкоро муроҷиат кунем, чӣ бошад ширкатҳои мисол калон, ҳам мобилӣ, ҳам таксиҳо, ҳам дигар ширкатҳои калон бошад, ба онҳо агар муроҷиат кунем, аз 100 нафар 1 ё 2 нафараш дастгирӣ мекунад. ҳамон нафарҳо ҳам ҳадди ақал бо хеле маблағи кам ва ба он маблағи кам талабаташон ин қадар аст. шуморо шоумен гӯем хато намекунем? Ман ба фикри шоумен нестам, барое ки шоумен ин нафаре аст ки развлекат мекунад одаморо. Ман мисол баранда нестам. шоумен чандин бор шоҳид шуда будем? баранда фақат дар барномае ки худам муаллифиш ҳастам, шоми душанбе ҳаст, дар он ҷо ман бале барномаро мебарам. Лекин дар тӯи маъракаҳо ман барандагӣ намекунам, барое ки ин аз они ман нест. Ман самти ман фақат ҳамин сарояндагӣ основной ин актёрӣ мебошад. ба ҷуз ҳунари акториятон, чун дар ин самт балад ҳастед, ҳамагӣ медонем, шумо овозхон низ ҳастед, ғайри овозхонӣ сценарист низ ҳастед ва ҳамчунин коргардонӣ ҳам мекунед. Бале. Кадомаш барои шумо душвортар аст? Ҳама душвортар медонед чи? Овозхон. Аз ҳама душвортар овозхонӣ. Вақте ки ба актёрӣ дар актёрӣ мехонӣ, аввал унҷо овоза кор мекунанд. Яъне ки овоза хуб мекунанд, барое ки постановка голоса, техника речи мегӯянд, якум овоза кор мекунанд. Аз сарояндагӣ ман хурдсолӣ ҳам бо гитара суруд мехондам. Ин касб аз хурдсолӣ буд ва солҳои охир ман инро ба сатҳи профессионалӣ гӯем пешниҳоди мардум кардам. Лекин ин касб аз хурдсолӣ буд. Ман мисол ҳам гитара менавозам, ҳам дар клавиш. Лекин аз ҳама душвортараш ба фикри ман актёрӣ мебошад. Барое ки бисёри актёрҳоро мебинем ози синни солшон калоне, бисёрашон ҳар хел касал мешаванд. Паркинсон ва дигар касалҳо ҳастанд ки вақте ки як одама нақша меофарӣ, як персонажа, ҳамаш аз даруни худут мегзаронӣ, переживанияша, дарди ҳама одама, ҳамаш аз бадани худут мегзарад, асабот, ҳама дарун мегӯяд. Барои ҳам як хел вақт ба саломатиам зарар мекунад. Агар ту нағз ба нақши ҳамон персонаж нағз ворид шавӣ, ҳамаи ҳамон дарди ҳамонро буроварда пешниҳод кунӣ ва як зарареам мерасонад ба саломатӣ. Барои ҳам ба фикри ман душвортарин ин актёрӣ аст. Овозхонӣ бошем, ози бисёр техникаҳо ҳаст ки агар дар интернет бинед, овози пишака мегиранд, мява мегиранд, ҳам мяв қати суруд месозанд. ва мегӯянд ки Сулаймон шахси хулиган аст ва андак агар гапи баландро шунавад, зуд ҷанҷол мекунад ва отишин мешавад. Сабаб дар чист? Агар ман хулиган мебудам, маро хулиган сода маҳкам карда буданд. Чанд сол статья қати, бале. Шояд аз ҳисоби персонажи Ромиз бошад ки ман дар сериали Ишқу Душанбе нақши Ромизро офаридам ва Ромиз худаш ҳам хеле хулиган буд. Гапҳо ягонаш асос надорад. Ман худам мирни одаме ки намехом я одама хафа кунам, дилша ранҷонам. Ман ҳатто намехом ки одама сухан қад хафа кунам. Оли ҷанг кардан, занозанӣ усулистан. Ки школае ки гузаштем, мисол дар зиндагӣ ҳамаи коро мешавад, дар даврои студентӣ, мактабӣ ин коро бисёр мешиданд. Хай марда ками ай чизо ягон кас застрахован нест. Мерае ки ягон ҷода ягон проблема мешавад, дигар ҳамон ҳолатда мефурад. Лекин вақтҳои охир ман ин чизо хела дурам. Рост буд ҳамон овозае ки дар интернет паҳн гардид, гӯё ки шумо як овозхони машҳурро кӯб карда бошед? Нафаҳмидем сабаб дар чӣ буд? Асос надорад. Медонем ҳамаш мисол як гап мегӯй, пага меранд, мегӯянд дигар гап гуфта. Барои ҳамин агар як ҷода як одам қад камтар сахттар салом алейк кардӣ, пага меранд, мегӯянд ки задакаш. Барои ҳамин ин гапҳо асос надоранд. Мо тимболи ҳози санъаткорем ҳаракат мекунем ки ягон одам қати проблема нашем, ҷанҷол накунем. Барои ҳамин
не ман ай коро дурум. дар ҷавонӣ мегӯянд ки барои аз даст додани Сулаймон 14 нафар духтар худкушӣ карда буданд. Ин асос дорад? Роста. Не, дуруға, чӯ 14? қобил шавед, дар воқеъ мо шунидем ки гӯё чандин духтарҳо барои аз даст додани шумо, яъне ки вақте шумо бо дигар духтар хонадор шудед, онҳо сари қаҳру ғазаб даст ба худкушӣ заданд. Ман дар ҳаётам 14 духтар хади гаштагӣ нестам. Не, рости гап. Ба умед ҳам кардагӣ набудед? Ба умедам кардагӣ набудам. Кадом духтар қати агар суҳбат кардагӣ бошум пеши оиладор шиданам, ягон ташама не хафа кардагим, не ваъда кардагим, ягон чи не серьёзни отношения кардагим. 14 духтар худкушӣ. дар раҳи ишқ дар ҳақиқат шумо ба дилдодаи худ расидед ё ин ки ноком шудед? Ман вақте ки мактабхон будам, дарсода мештам, фақат вақтои холигида сурат мекашидам. Сурат мекашидам, баъд ман бисёр ҳамин суратҳои як сурати як духтаракам мекашидам. Як сурати як духтарам мекашидам. Оса хушрӯ мекашидам, ҳам хишти даст роз шуд. Баъд вақте чанд вақт гузашт, ман ҳама одаме ки мекашидам, ҳамаро дар зиндагӣ дидам. Ин ҳақиқат аст. Ну тақрибан як 60-70% монанд. На танҳо аз симои хушрӯш, аз симои зебош, балки аз даруни дилиш бой бад, даруни дилиш чизе ки ман дар кор буд, чизе ки ман мекуфтам, ҳамхел шахса ёфтам ва фикри зиёд накарда ҳам шахсияти оиладор шудам. хато накунам нодир аст? Бале, нодира. аз зиндагии шуморо чанд сол шуд? Зиндагии мо ба 8 сол шуд. ҳосили зиндагиатон? ҳосили зиндагӣ фарзанд, бале як духтар дорем. беҳтарин. дар 8 соли зиндагии шумо ҳолате буд ҷангу ҷанҷол, рашк, нофаҳмӣ, қаҳр карда ба хонаи модар рафтан? Қаҳр кардан ба хонаи модар рафтан набуд, не ки ҷанг ҷанҷол албатта бе чизо намешавад. чун ҳар ду дар соҳаи санъату фарҳанг ҳастед, чаро нофаҳмӣ мешавад? Бинед, дар вақтои ҳамин дар дуюм ё сеюм соли зиндагӣ рашкам буд, то дуюм сеюм соли зиндагира рашкам буд, ҷанҷолам буд, нофаҳмиам буд. Лекин бо мурури замон ҳама ҳамин чизо яктарафа шуданд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки вақт ҳамаро нишон медад. Вақт нишон дод ки маро давират кардан можна. Ки ман мисол ягон духтар қатиам агар саҳна бозӣ кунам, это только работа. ин чизоро ҳамаш вақт нишон медиҳад. як сухан бугӯй, мисол то кор қати доказат накунӣ, намешавад. вақте ки дар рафти зиндагӣ ман бо корҳои худам, бо рафтори худам исбот кардам ки ҳамин рашкҳо асос надоранд, ҳамаи проблемаҳо аз байн рафт. хай албатта мешавад ягон нофаҳмиё, ягон гапгурезиё мешавад, лекин тез ин корҳо барканор мешаванд, тез яктарафа мешаванд. интихоб ва издивоҷ, яъне ки вақте шумо бо ҳам издивоҷ кардед, волидайн зид набуданд? Не, волидайн зид набуданд. честно гап занед? Честно гап задистам. Якум падарам кор дабуд, модарма гуфтам ки ҳамхел ман як духтарда ошиқ шидам ва мехоҳам ин духтар хати оиладор шавам. суратша нишон додам. модарам рости гап ҳамун якум рӯзе ки ман суҳбат кардам, ягон нафар не модарам, не падарам, не хонагиё ягон кас зид набаромадам, барое ки дидам ки ман то ҳамин вақт ман бисёр чизоро аз зиндагӣ гузарондам, аз сарам гузарондам ва ман ҳаққи ҳамин интихобро доштам. ҳаққи интихоб кардани худам, интихоб кардани зиндагима доштам. аз ҳисоби ки ман чизе ки падару модарам гуфтанд, ман ҳамаи корҳошонро мекардам. ҳамаи мушкилоеда ки дучор шудам, ҳамаш биромадам ва исбот кардам, бо як бори дигар бо рафтор, бо корҳом исбот кардам ки беақл нестам ва як нафарда ошиқ шуда бошам, ҳаракат мекунам ки ҳамон нафарро хушбахт кунам. ва падару модари ман ин чиза ҳис карданд. ташаккури зиёд ба падару модарам саломи худам мерасонам ва интихоби ман зид набуданд. дар муддати як моҳ мо оиладор шудем. беҳтарин. дар зиндагии инсон мусибат ҳам ҳаст, ғам ҳам ҳаст, дард ҳам ҳаст, шодӣ ҳам ҳаст. ин ҳолатҳо дар зиндагии Сулаймон буданд ки ашки чашми ӯро резонда бошад, алам карда бошад, дард кашида бошад? хеле бисёр. медонед чӣ, як чиз мегӯдам, ман дар филмҳо аслаш мехоҳам ки шахси одами хуба бозӣ накунам, отрицательный персонажа бозӣ кунам. одаме ки медонем барои чӣ, ҳамин саволи шумо дар монандаи ҳамин чиз. одами хуб фақат ниқоб дорад. ҳамин одами хуб ниқоб қатӣ мегардад, фақат хуб нишон медиҳад. одами бад дар ниқоб дар кор нест.
вай ҳеҷ наметарса, вай рӯйрост ҳама мега. Барои ман дар филмҳо мехоҳам ки бисёртар нақши одамои отрицательниро бозӣ кунӣ. Барои ки вақте нақши одами хубам бозӣ мекунӣ, как ҳунарманд ман мегӯям, бояд ниқоб пӯшонӣ худода. Бояд ниқоб пӯшон, барои ки хуб шудан хеле душвор аст. Хеле душвор аст. Ман метавонистам ки ҳам қасмое ки дар филмом расход кардам, дар карьерам расход кардам, ман метавонистам бизнес кунам. Хоб када гардам. Айҷа арендаома гирифта корома када гардам. Не ки ман ин корро накардам. Ман хостам ки як коре кунам ки миллат ма пеш барам. Ман патриотам по натуре, по характеру. Ба ман рафта 2 сол дар ватан ман хизмат кардам. Ба хотири чӣ? Ба хотири ки патриотам ва ҳар як орзу дорам, мехоҳам парчами давлата дар ҳама ҷо бардорам. Дар ҳама ҷо Тоҷикистони азизи моро бишносанд. Бинанд ки ҳунармандои зиёд дорад, бинанд ки давлати пешрафта аст. Ва филм кино муаррифгар аст барои ин чиз. Барои ҳамин ман ҳамин самта сахт интихоб кардам. Бигем ҷиддӣ аз қафои ҳамин кор шудам. Ва дар ҳамин лаҳзаҳо бисёр нафаре буданд ки аз дӯстои наздик ман ки бигем аз пушт зарба заданд. Аз рӯ механданд ва аз қафо зарба мезананд. Не только дар ҳаёти мо, дар ҳаёти бисёриҳо ҳам хеле аст. Якум предатель сараи одами наздикат мебинӣ. Якум барои чӣ? Ба хотире ки вақте ки ту як одами наздикат дар як сирри дилта мегӯӣ, ту вайда мисли як корта додагӣ ворӣ мешавӣ ки вай ҳамон корта ҳама вақт метавонад дар ту бизанад. слаби места мегӯяд. Слаби места. Ту как бародар, как дӯст таклифшон мекунӣ, лоиҳае ки мекунӣ, чӣ ба дигаронро неба ҳамонро таклиф мекунӣ. Барои ки вай ту боварӣ карда вай таклиф мекунӣ ки пага зангиш мезанӣ, мебиёяд барта. Не ки пага мехезӣ ки вай одам ай душманда бадтар буда. Баъд алам мекунам. Ҳамон саволи шумо дар ҷавоб. Барои ҳамин худо ба шукр ки худо дорам, чӣ ғам дорам. ҳамин ҳар як нидо ба худованд. чун шумо актёр ҳастед ва шояд чӣ шарте ки ба шумо гузорем аз удаш мебароед, метавонед дар як ҳолате ашки чашми худро резонед ва мардум бовар кунанд ки дар воқеъ шумо профессионал ҳастед. ва ашки чашми худро ма дар филмҳо бисёр мерезонем. Барои ашки чашма резондан ҳолат мо бисёриро санҷида будем. моро ҳолат задача метан. Агар шумо дар ҳамин дар кор бошед, хай ягон ҳолат бошад, кор мекунед. чашмони худам ҳавзи об шуд. Агарчи ман актёр нестам, вале қоил гаштам ба анамин хеле актёроне ки дар воқеъ фидоӣ ҳастанд ва метавонанд аз уҳдаи нақш самимӣ аз таҳти дил бароянд. Офарин мегӯем ки дар мимикаи худ тавонистанд ки нишон диҳанд анамин шарти моро. шумо ба худ биёед. Саволи дигар дорем ва саволи дигари мо ҳам шарт аст. шарти дигари мо чунин аст: нақш бозед, нақши нафари якравро ки ба гапи ягон аҳли хонавода гӯш намедиҳад. Шурӯъ мекунем ҳарду ва дар ин нақш бубинед ки азодаш мебарад ё ин ки на. Акаҷон, ту як рӯз дар хона мешинӣ, ҳар сонияу ҳар рӯзу дар беруни ҷурабозӣ, кино, арӯсбозӣ, варзоб, норак. охи ту як рӯз бо падару модарам бишин, гарчанд дар рӯи ту гуфта наметавонанд, не ки онҳо ҳар рӯз аз рӯи ту азоб мекашанд. охи гӯш кун, ман хонада бишидам, баъд тура кӣ нигоҳ мекунам? Акаҷон, ман агар хонада бишинам, ата очама, тура, хоҳарчама кӣ нигоҳ мекунам? Ман кор мекунам, мебарам арӯзбозӣ мекунам, намекунам. Корит чи? дар ҳақиқат вақте ки посухи актёрро мешунавӣ, гум мезанӣ дар раҳ ки чӣ ҷавоб гӯӣ. аз ин кас мебарояд актёри профессионал баромадан, вале ман наметавонам, чун ман мебозам. Чӣ мегӯянд? Бохт, бурд ҳасту бохт аст ва шумо бурд кардед дар саҳнаи мо. ба Набиҷон Пирматов занг занед, бе ягон 7-8 гӯед ки дигар дар филми ту ман нақш намебозам.
салом алейкум дӯсти азиз чӣ хел коро хуба маназ маназ брат як масъала қади занг задистам брат ай ҳамин рӯз эътиборан ман қатъи брат кор карда наметавонам дига ана тамом кори мо қатъи тамом ман паридистам брат бояд бирам дига умуман кор карда наметавонам брат бахшиши зиёд алло набиҷон брат ман срочно паридистам рафтистам ай тоҷикистон бояд бирам амуда гуфтам занг занам братҷон ман дига кор карда наметавонам мара бибахш ҳамхели шид зиндагида ҳамхели шид ай тоҷикистон умуман рафтистам европа чира брат виза визара на виза да оз ҳамин чи даем адели бюро даем виза да споридистам акай насриддин хатием ман да ҳамида ака гуфтам якам худа да бигум ки брат мутаассифона ҳамхели шид алло братан серьёзно гуфтаистам братҷон ҳамхели шида зиндагӣ ҳамяе ку мефаҳм як рӯз ҳамхелия як рӯз мехезӣ намефаҳмӣ чӣ мешавад пага худо медонад чӣ мешавад як касал шидам брат як касали серьёзне асаб қатъи вобаста бояд срочно бирам оператсия кунам я бурам ҳамуҷа монам приступ хитрости шӯхӣ кардистам брат да барнома қарор доште мо брат барнома даем брат бахшиши зиёд барои ҳазлу шӯхӣ ташаккури зиёд офарин аҳсан мегӯем ба ҳунару маҳорати сулаймон ки ҳам шартҳои моро ҳам анамун супоришҳои моро тавонистанд ки сарбаландона иҷро кунанд саломат бошед рустамҷон ташаккури зиёд ба ҳамаи тамошобинон на ҳар ҳунарманд ҳозирҷавоби хуб аст ва имрӯз мо барои ҳозирҷавоби хуб будани шумо ташаккур мегӯем саломат бошед саломат ва дар охир чӣ пайғом доред баҳри тамошобини мо дар охир илтимос дар ки ҷое бошед бошед якранг бошед ягон бор якдигарита одаме ки дар ҳақиқат шуморо дӯст медорад ва ҳурмат мекунад ҳамон одама хафа накунед барое ки хеле дар замони ҳозира душвора дӯстои ҳақиқиро ёфтан бародарои ҳақиқиро ёфтан ва нафарое ки шуморо дар ҳақиқат просто так бе ҳеҷ дӯсту эҳтиром медорад падару модарро эҳтиром кунед дӯст дорен ва чӣ гум будьте собой мо дар фарҷоми барнома ба шумо дар корҳои эҷодиятон барору муваффақият орзумандем ва ҳамеша пешсаф ва номбардори кинои тоҷик бошед саломат бошед ташаккури зиёд ҳамада хайр